салом. Як хабар. дар давоми 2 рӯзи охир 26 нафар шаҳрвандони тоҷикистон бо далели доштани ҳуҷҷатҳои қалбакӣ аз Россия ба Тоҷикистон истирдод шуданд. Ин гурӯҳи муҳоҷирони тоҷик аз моҳи марти сол инҷониб дар боздоштгоҳи муваққатӣ Вазорати корҳои дохилаи Россия дар вилояти Владимир нигаҳдорӣ мешуданд. Ин муҳоҷирон дар як ширкати кортаъминкунандаи Россия ба чорводорӣ, моҳипарварӣ, мурғпарварӣ, ҳасиббарорӣ, сохтмон ва гармхона ва боз чанд кори дигар машғул буданд. Ба гуфтаи мақомот, ин ширкати корфармо ҳуҷҷатҳои муҳоҷиронро қалбакӣ омодаву тартиб медодааст. ин муҳоҷирон муддати 5 моҳи охир дар боздоштгоҳи муваққатӣ ба сифати шоҳид нигаҳдорӣ мешуданд. Ахиран бо дахолати намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Россия, акнун онҳо ба Тоҷикистон депортатсия карда шуданд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.